Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, ҳама каса хуш омаден ба канали влогҳои мо. Умедворам ҳаматон хубену тансиҳатен. Ба одамои нав пайваст шудагӣ ба канали мо ҳаматона хуш омадед мегӯм. Ба одамое ки аз аввал то ҳозир бо ҳамроҳи мо ҳастанд, ба ҳамаи шумо миннатдории худро баён мекунам. хело аз шумо миннатдор ҳастам. Ва гуфтанем ки мондаҳои рамазон ба ҳамаи шумо. Ман аллакай имрӯз 10-ум рӯзи рамазон аста. Чӣ хеле ки мебинен рӯзо тез мегзара. 1 минута аллакай 10 рӯзи рамазона паси сар кардем. Ростиш ман кор мекардам, 1-2 рӯз пеш ай кор буромадам, ба хотире ки мисол ами рӯзаву намозора дар вақташ мисол ба ҷо биёрем. ин кори ин дунё охир надора. кор гуфта мисол зиндагӣ гуфта ҳама пушти зиндагӣ меша, леки бо ин чизорам дар вақташ нағз мисол ба ҷо биёрем, нағз мешавад гуфта фикр карда ҳамин хел ай кор 1 моҳа буромадем. леки дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинем рӯзи ман хел дар магазин гаштистам торговый центрда. Ман сафар дорам, сафар ба Тоҷикистон. ҳам хел шуд ки Тоҷикистон да модару маззашон нашуд. акози тайёрӣ ба рафтана кардистам. ман ростиш мехостам рафтан, леки дар рамазон не, баъди рамазон мехостам ки нашуд. ҳозирам хел мисол хабар шуд ки маззашон нашидай, барам ҳозир ҳамин тайёрӣ ба рафтана кардистем. срочни ҳам хел билет гирифтему, ҳамхел бачаи майдаки ма аминҷона мегирам, ҳамроҳ меравем иншоалло худо хоҳад. ҳаянам хеле гапҳо дӯстони азиз, то охири навор ҳамроҳи мо бошед. ман дар иҷози магазинора гаштистам, 1-2 чизои лозимӣ дар кора мегирам. ҳамроҳи мо гарден, ҳамроҳи мо тамошо кунен магазинора. дастгиритона мисол ай хотир набурорен, лайкора зер кунен. салом алейкум ғариб бачагон, ма бачаи тоҷикам, ай Тоҷикистон. Ассалом алейкум ғариб бачагон, ма бачаи тоҷикам,
ای تاجیکستان. درد و غم و غریبی و گفتن آسان، خداوندی مهربان نگهبانتا. درد و غم و غریبی و گفتن آسان. тамошобинони азиз, дар иҷа мебинен мо ҳамроҳи шавҳарам омадем ба каничкаш и мошинчай. Просто мара хост ки анами вая нишонтия нови района иҷаами охири маршрут шонай да иҷаами нови районда инаи мактаб шонай ҷои хушрӯ имрӯз ҳаво беҳад ҳавои нағз бинем камтар болотар мери уҷада мактаб поликлиника сохтестиян хонаҳошон ба фикрам уқар қиматам не арзон баъд амхел шиносо ҳастан ҳамиҷа гирифтагиян бисёрам таъриф кадан ки хонаҳош нағза квадратош калона кушода. намхе дӯстони азиз хай ҳозима мешинам меравем обратно амхел имрӯз ҳамроҳи шавҳарам кататса. дӯстони азиз иҷа боша ман омадам хона анами мошинкара ма харидам анами мошинкаи хай хела выбор кадем хай ҳамиш мада маъқул шуд гирифтем ачи хеле гуфта будум ма куртадӯшиам мекунам дар иҷа аку мошинкара ки хушрӯ скотч кардем со упаковка када маҳкам кардем дига накушодумша амхе ай берунаш ҳамаш ҳастай да танаи коробкаш барои чӣ ки ира ма мебарам катем барои амқа дига накушодумша ҳозир намхе ха дӯстони азиз гаштам чизои вай дар кори ма гирифтам намхе якта рюкзак гирифтам бо якчанд хел чизои лозими дига баъд да иҷа якта обуфам гирифтам обуфа чӣ гуфтанем ҳозир магазини зенданда акция рафтестай 40% скидка кати агар ки хоҳен марҳамат бисёрам обуфои нағз бисёрам выбор калонай хела ами обуфи ки ма гирифтам амира 3000 скидка кадам 2100 чанда хел бишдар янам хе дӯстони азиз хай ин буд ами харидои бисёр чизое ки барои худам хай бо харидое ки бисёр барои падаркаву исусна вайора навор накардам вақт нашуд барои чӣ ки ҳозир айқақҳои бо авқот тайёр куниму айқақҳои вай мешам дастархон барои шом. یکی از روزهای روز شد زنگ تلفن یک غریب سلام گفت شد از من بسان گفته که گوش کن مرا اکای وای جان بخاطری غریبان بایدی نو بخوان گفته که گوش کن مرا اکای وای جان بخاطری غریبان بایدی نو بخوان کتابی غریبی رو هر کس نخونه حیاتی غریبی رو هر کس ندونه کتابی غریبی رو هر کس نخونه حیاتی غریبی رو هر کس ندونه اون کسی غریب نبود از کجا داند اگر کی پرسان شوی فهمانده نداند اون کسی غریب نبود از کجا داند اگر کی پرسان شوی فهمانده نداند غریبان چشم کشایند با یادی وطن دور از وطن جدا و از زن و فرزند غریبان چشم کشایند با یادی وطن دور از وطن جدا و از زن و فرزند با صد خیال و فکر وقتی خواب کردن از سحری تو بگو با غم تن به تن با صد خیال و فکر وقتی خواب کردن از سحری تو بگو با غم تن به تن خدایا رحم کن بر ما غریبان با مثل تو کسی نیست مهربان
مانده هم روی را مزار و حیران ندارم سرای قدری پیشی دوستان السلام علیکم غریب بچگان ما بچه تاجیکم ای تاجیکستان درد و غم و غریبی بگفتن آسان خداوندی مهربان نگهبانتان یکی از روزهای روز شد زنگ تلفن یک غریب سلام گفت شد از من پرسان گفته که گوش کن مرا اکای وای جان بخاطر غریبان مایدینا بخوان گفته که گوش کن مرا اکای وای جان بخاطر غریبان مایدینا بخوان